Navruz. Oylik shday. Bira oylikka tabigi. Xo'p, mayli. Ha. Imzo ku. Hamashami? Ho. Чӣ байқа кам? Ту медонӣ дар склад бор гум шида буд. Ман нагирифтам ку бороя. Ту нагирифтӣ, ама бора ки ҷавоб мега? Ризқи фарзандои ма буд. Ма кафили фарзандои тиём. Фора ҳами имзо ку. Намефора ҷора холӣ ку. Дро. Раис, ҳисобото. Олики бачора додӣ? Ҳо, ҳамаша додам. Хоб. Алло. Салом алейкум, шумо падари Оиша? Бале. Духтари шумо ба садама дучор шудааст. Чӣ? Тез ба беморхона ҳозир шав. Мошина тез тайёр кун. Духтарҷон, соз ҳастӣ? Ягон ҷо дар намекунад? Дадоҷон, ман тарсидаистам, мара хона барен. Натарс, духтарҷон. Ман ҳамиҷаем. Мебарам. ҳозир хона мерем. Ассалому алейкум. Омаден? Гудак чӣ ҳол дорад? Худо ба шукр, ҳоли духтартон хубай. Ягон ҷои хавотириш нест охир? Не, ҷои хавотириш нест. Кадом ахмақе ба мошин зада мегурезад. Хушбахтона ин бачак ки сари вақт ба беморхона оварда расуд. Ки авар бачак ҳани? Не беру. Духтарҷон аз ман мебиём. Асон. Ва алейкум. ҳазор раҳмат бачаҷон. ҳаёти духтарман наҷот додӣ. Ҳеҷ гап не тағо албаҷои ма кадом мебад ами кор мекард. Хонатон дар куҷое? Пушти беморхонада. Хонатон дар ягон кас ҳаст? Мара хонатон мебарӣ? Акаҷо дар онҷо басед дадам фарвод мекунам. Бирай мошин сума биёр. Раис, шумоен? Биёен. Салом алейкум бародар. Тинҷи аст раис? Бачам ягон гуноҳ кард? Не. Бачаи шумо ҳаёти духтари мара наҷот дод. Як ифлос мошинқати зада гирехт. Фарзанди шумо то беморхона бурдак. Мардбача тарбия кардем. Омадем ки миннатдорӣ кунем. Теҷа хубие ки бачаи шумо кард и камай. Лозим набуд ака. Ман шумо як умр қарз дорам. Ман бояд ба беморхона равам. ҳазор раҳмат. Аҷоиб худат ба дастод овардӣ. ризқ ҳам хел чизе ҳастае ки агар дар насибот боша ягон каси дигар хурдаш наметавонад.